Гыргали, сарте мара ки мекушм ягонча. Сарте мара ки мекушм ягонча. Ҳеч намеса. Кучка эки. Гыргали, медони чӣ? Ҳарчи ки ту мара овардия ба накада омадими. Ага не ку? Ма памперси запас надоштум. Диди ура занаш чӣ хали буда? Остаг рафтем. Рафтем, рафтем. Бо якҷоя шудем бо Дӯстмурод Шариф. Камтар ҷанг карда будем, куда бай? Ҳамаш барои пиар ба дурӯғ буд, барои просмотр ишиша бад мекард, ишиша. Барои ки мавод набуд партоя. Тамом дар аср ҳамаш 100%. Роста? Рафтем, о. Ҳақиқата ба кара гирифтан талхай хеле чӣ мегӯянд ку правда глаза колет. Короче, аниқ шама бугу, аниқ шама бугу, мардак бурид. Короче, Рафат вақти охир ма дилбази рашк. Э, ма аниқ шама. Аки чӣ нозе кана духтар чӣ хели? Ака духтар ба Духтар бе ноз намешава, ош бе пиёз. Ана ма духтар бе ноз намешава, мардак бе ноз намешава. Ноз ки набоша, ба ҳар гап ҳар гап занакоро мегирад. Бача бе ноз гуфта, и Дӯстмурод иҷаша баррасӣ гуфт. Ноз бинира мегана расо. Худо хоста бошад зур мешава. Ака таваккалаш ба Худо, ростиш и клип беамирам қати Дӯстмурод соз буд. Я легенда қати. Когда вот д легенда дига хушид бояд зур шавам. Д легенда? Се легенда шидиҷа. Салом алейкум дӯстони азиз, ман гуфтанам она ки клипи нав мебурад клипи Дӯстмурод Шарипов ва бо дастгирии ина бародарам Сарҷан, Гиргалиҷон, Мугамбоҷон, Бонжванҷон ва режиссёри клип Акмал Ҷумаев ва дар ин ҷо Рафоат ҳам ҳастай ҳоли сатрқати иштиёк мешавад. Ха, мо ҳама вақт дар хизмати шумоем ки фақат шумо лабханд бизанену ғаму андӯҳи дил аз сиёҳи дила ай дил берун кунед. Танҳо барои шумо, бародарони азиз, интизор бошед клипи нава. Ина оператори клип шуди. Гуфтанем ки аввал аз Худованд талаб дорем ки ҳамин клип беҳтарин клип ро бирояд ва ба тамошобинони мо писанд ояд ва ҳаминро гуфтанем ки бародаро дастгирӣ кунед, пешравии мо барои шумо, дастгирӣ барои шумо. Не ки бурутот зебида. Зинда бошед. Барои ана репетитсия кинои шодича насиб боша, бояд ба наздикӣ биброяд бародаро. Инаишам буд девонагӣ бада. Хидмат соз кардесам. Съёмка кардеси? О. Агар гап байни хидмат бачиё ча и клип ба ҳамин Дӯстмурод як бемаъне буд, ака бо иҷа ма қадами муборак ма мондам, ака Худо хоста бошад зур мешавад. Бо ина мугам бурам омада. Мегум се легенда нав гуфтум ку як меша иншоалло зур мешавам, хеле намешавам, қассоб бисёр шид, гоҳ ҳаром мемирам. Ман худам бас будам. Чӣ дар кор буди қадара файрод кардам. Тамом бо нафуида ягонҷо. Ама мухлис худат будум акаҷон, ва Худо худат буд. Ай бурутот маълум ай. Бурута ки монди ай маридои орзуай. Э ака, ман шогирд яъне Акмал Ҷумаев будум. Ака бурт худат мегум буд дигай ба дида ака. Медони ку браш? Сада. 100% ака. О пеш шуда нагу хафа нашава. О дар гап байни худмон унҷа бо тема накунӣ ки ама хафа шава. Ман медонам ма дигай ма ки ҷей мем унҷа ба юану. О 100%. Зинда бош ака. Акаҷон салом алейкум. Сози хуби саломатӣ хубе. Ин аҷиб сардора ки? Ма ака йигитам нашинохтӣ маро. Саломатӣ хубе, ҳама тараф хубе. Ина йигит ай Туркия омадаги бародаро. Ина нигаҳ кунеда. Мӯйлавш паш беш беш Не, охе бля, хати занак бояд боша. Ти тел мегӯй бес ма мерам, бес ма мерам. Охе иҷа хати занак бояд боша кору. Не, ту ра задест. Ту задест, уже. Мо хмо байни хмо хеле ки маро да мега ку ба ки биёя. Рафат бия. Э, Дӯстмурод кани бахшидам га. Дӯстмурод. Ма Дӯстмурод гуфте семча мега. Гати ба мега ки бас мега ки ичка кани янгама бахшида ку. Ба янгам Дӯстмурод, Дӯстмурод гуфтем бай телефон янгам янгам та мега та. Дӯстмурод ку мега дидеста ки шаиш. Дар ишқ муш. Дӯстмурод шаиш.